Assalomu alaykum sherbachchoy Dang'ara barodar g'aribiy zang zad gӯяд телефони 350 сомат мақсад то Dang'ara доставка кина бародар Samsung Galaxy A10 350 сомонда бародар доставкаш кисан ина бародари мақсад кадом ай г'арибӣ занг мезанем мақсад телефони 2000 3000 4000 русу дар кунад бародаро чанозаро бигин мақсад ай 300 сомат то 200 сомат любой хе телефон бародаро вардагим iPhone 13 14 15 любой хе телефон вардагим доставка бародари г'ариб ай шутима доставка бепулай чанозаро меги доставка бепулай бародаро ай бародари TikTok бениҳоят надорум ки дастгирӣ мекунам то раҳмат калон бародари TikTok YouTube дам канал дорум дар YouTube ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб занем бародар дар YouTube ҳарфои тоҷикӣ телефон ҷеб занем YouTube дам канали хидмат бародари г'ариб кадомтон бихарин ай шути мо 25 шаҳр нави вилоят хатон доставка бепулай телефоном 6 мо мақсад 6 мо гарант метем бародари TikTok май кора бизанем видеои нав мекунем шундам я на YouTube канал дорум бародари TikTok YouTube да телефон тиҷеб ҳарфои тоҷикӣ бизанем дар паноҳи худо бошем бародарон